салому дуруди бепоён ба ҳамаи шумо мухлисони азизи телевизиони варзиш. Ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ аст. Ман Фирдавси хурсандам. Рафтем. аллакай ҳамаатон медонед ки рақобати таърихии Ҳабибу Тони Фергюсон лағв шуд. мисле ки худо намехоҳад ин ду варзишгари номдор бо ҳам биҷанганд. ин бори панҷум аст ки бо сабабҳои гуногун ин ду варзишгар бо ҳам рақобат намекунанд. ин навбат Ҳабиб Нурмагомедов чанда пеш дар саҳифаи инстаграми худ ба ҳамагон гуфт ки ман бо сабаби хуруҷи вируси корона аз Русия берун намеравам. он ҷо одамон мемиранд ва мо ҷои дигар хурсандӣ мекунем. ин аз рӯи одамгарӣ нест. аз ин рӯ ман тасмим гирифтам ки ба ин рақобат нуқта гузорам. ин суханони Ҳабиб мисле ки дар ин марҳилаи рақобатҳои UFC таҳаввулот ворид сохт. Дейна Уайт, раҳбари ташкилоти размии UFC, аз тасмими худ гаштанӣ нест, ҳатто агар дар як рӯз миллион одам аз вируси корона бимирад. аз ин рӯ барои Тони Фергюсон барои ҳимояи камарбанди муваққатӣ рақиби нав ёфтанд. Ҷастин Геҷи рақиби арзандаи Тони аст, чун ӯро дар баробари Конор, Ҳабиб ва Тони мегузоранд. Дейна Уайт дирӯз гуфт ки баъди рад кардани Ҳабиб мо ба чунин хулоса омадем. ғолиби ҷуфти мазкур дар тирамо бо Ҳабиб рақобат мекунад. хулас ин рақобат низ ба қавли андак-мандак нест. рӯзи 18 апрел тамошо мекунем. мураббии Ҳабиб Нурмагомедов Хавиер Мендес дар мавриди лағви ҷанги Ҳабибу Тони ҳарф зад. ӯ гуфт ки Ҳабиб аз ман хост ки барои якчанд рӯзи истироҳат иҷоза бидиҳам. ман иҷоза додам ва ӯ ба Абу-Даби рафт. унҷо иҷозат надоданд ки аз фурудгоҳ ба шаҳр ворид шавад. аз ин рӯ ӯ ба Доғистон рафт. баъдан унҷо низ марзҳоро бастанд ва Ҳабиб дигар баромадан наметавонад. ин ягон баҳона нест, балки ҳақиқат аст, гуфтааст Хавиер Мендес. ана гап дар куҷо будааст? фақат Ҳабибро иҷоза намедиҳанд ки аз Русия берун барояд. тамом ва салом. роҳбарони иттиҳоди футболи Олмон ва Бундеслига нақша доранд ки чемпионати кишварро идома диҳанд ва ба бозиҳо ҳузури 239 нафарро роҳ диҳанд. ва ин шумора худи футболбозон, ситоди мураббиён ва ҳайати дастаҳон зиёда аз 8 кас шомиланд. ба варзишгоҳ 30 рӯзноманигори нашрияҳо, 36 корманди телевизион ва 4 болбой роҳ дода мешавад. ҳар як даста ҳуқуқ дорад 8 нафари дигарро аз ҳайати худ ҳамчун тамошобин даъват кунад. дар маҷмӯъ 113 нафар дар майдон ҳузур дошта метавонанд. мухлисон ба варзишгоҳ роҳ додан намешаванд. ёдовар шавед ки Бундеслига дар қатори дигар мусобиқаҳо бинобар паҳншавии коронавирус муваққатан манъ шуда буд. ҳамлагари бошгоҳи Бавария Томас Мюллер қарордоди ҳамкориашро бо мюнхениҳо тамдид намуд. муҳлати шартномаи футболбози 30-сола то рӯзи 30 июни соли 2023 эътибор дорад. Мюллер дастпарвари Бавария буда аз соли 2007 инҷониб дар ҳайати асосии даста ҳунарнамоӣ мекунад. дар ҳайати Бавария Томас 8 маротиба қаҳрамони Олмон шуда, 5 маротиба дигар ҷом ва суперҷоми кишварро соҳиб гардидааст. ҳамчунин соли 2013 ғолиби Лигаи чемпионҳо ва соли 2014 чемпиони ҷаҳон дар ҳайати мунтахаби Олмон шудааст. дар мавсими ҷорӣ бошад ин ҳамлагар дар 25 бозии Бундеслига 6 гол зада 16 партофти самаровар анҷом додааст. Реал Мадрид нақшаи дубора бозхон кардани собиқ ҳамлагари беҳамтои худ Криштиану Роналдуро надорад. дар ин бора АС навиштааст. сомонаҳои хабарии испанӣ гуфтаанд ки Роналду барои баргаштан аз Ювентус ба Реал ягон имконият надорад. президенти бошгоҳи шоҳона Флорентино Перес ҳарчанд ҳунари ҳамлавари португалиро васф мекунад, аммо гумон дорад ки вақти ӯ дар Реал ба анҷом расид. Реал стратегияи навро таъразӣ намудааст ки он ҷалби бозигарони ҷавон мебошад. нақшаи ягонаи мадридиҳо ин ба даст овардани ҳамлагари мунтахаби Фаронса Килиан Мбаппе аз ПСЖ мебошад. дар Италия овозаҳо дар мавриди он ки Ювентус баъд аз мушкилоти вобаста ба коронавирус имкони пардохти маоши ситораи 35-солаи худро надорад зиёд аст. маоши Роналду дар дастаи Турини 31 миллионро дар як сол ташкил медиҳад. аз миёни клубҳои футболи испанӣ ҳамакнун дастаи маъруфи Реал низ ба хулосае омад ки маоши футболбозону кормандонашро аз 12 то 20% поин фарорад. раҳбарияти бошгоҳи шоҳона ин иқдомро нисбати тамоми кормандон бахусус бозигарон рӯи даст гирифт. дар марҳилаи аввал масъулини клуб ду нақшаро таъризӣ кард. дар сурате ки мавсими солҳои 2019-2020 идома ёбад, дар он ҳолат маоши онҳо 12% кам карда мешавад. дар сурати ба таври пурра лағв шудани тамоми мусобиқаҳо бозигарону кормандон 20% маоши хешро гирифта наметавонанд. Реал қаблан бо сабаби маъни бозиҳои музди маоши дастаи баскетболи худро кам карда буд.
собиқ ниммуҳофизатгари мунтахаби бразилия Роналдиньо билохира аз зиндони кишвари Парагвай озод карда шуд ва иттилои сарчашмаҳои хабарӣ ҳарчанд собиқ футболбози маъруф аз пушти панҷара раҳо карда шуд, аммо ҳанӯзам дар ҳабси хонагӣ қарор дораду яке аз меҳмонхонаҳои ин кишварро макони зисти худ қарор додааст. Роналдиньо як моҳи умри худро дар зиндон сипарӣ намуд. Роналдиньо ва бародари ӯ Роберто дар фурудгоҳи Асунсион ба шиносномаҳои қалбакӣ дастгир гардиданд. 5 март прокурори генералии Парагвай барои ҳабси онҳо қарор қабул намуд, аммо рӯзи дигар футболбози собиқ аз ҳабс озод карда шуд. Вале бо гузораи чанд соат Роналдиньо бо дархости прокурори генералӣ боз дастгир гардид. баъдан суди Парагвай қарор баровард ки ҳабси Роналдиньо ба муҳлати 6 моҳ дароз карда шавад. раҳбарияти тими Интери Италия харидории форварди Арсенали Лондон Пьер-Эмерик Обамеянгро баррасӣ мекунад. Харидории бозигари 30-соларо сармураббии Интер Антонио Конте талаб кардааст. дар ин бора Ла Газета дело Спорт хабар медиҳад. ҳамчунин дастаҳои Барселона ва Манчестер Юнайтед барои ба даст овардани Обамеянг талош доранд, аммо худи бозигар хоҳиши ба ҳайати Барса пайвастанро дорад. шартномаи Обамеянг бо Арсенал то 30 июни соли 2021 эътибор дорад. аз ҷониби дигар сармураббии тими Арсенал Микел Артета низ хоҳиши боқӣ мондани бозигарро дар даста дорад, аммо ҷонибҳо то ҳол наметавонанд дар тамдиди шартнома ба мувофиқа расанд. дар ин мавсим Обамеянг дар 26 бозии Премер-лигаи Англия 17 гол зада як партофти самаровар анҷом додааст. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.